Сархати хабарҳои муҳим. Эмомалӣ Раҳмон ба Қирғизистон сафар мекунад. Муҷозоти 5 гӯштфурӯш барои боло бурдани нарх ва Зеленский аз Трамп узр пурсид. Рӯзатон ба хайр бошад, бинандаҳои азиз. Ба барномаи Навиди Бомдодӣ хуш омадед. Имрӯз сешанбе, 11 март. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, бо сафари давлатӣ ба Қирғизистон меравад. Дафтари матбуотии Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод, ки ин сафар рӯзҳои 12 ва 13 март сурат мегирад. Ба иттилои манбаъ, дар ин сафар ҳамкориҳои дуҷониба мавриди баррасӣ қарор хоҳад гирифт. Дар назар аст, сарони ду кишвар пас аз мулоқотҳо чанд санад имзо кунанд. Ба иттилои манбаъҳои Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ дар назар аст, ки Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов созишнома дар бораи муайян кардани марзи Тоҷикистон ва Қирғизистонро имзо кунанд. Тоҷикистон ва Қирғизистон тақрибан 1000 километр марз доранд ва номуайянӣ дар сарҳад дар солҳои 2021-22 сабаби даргириҳои хунин шуд ва аз ҳар ду ҷониб даҳҳо куштаву захмӣ бар ҷой гузошт. Имрӯз дар бархе биноҳои ду ноҳияи шаҳри Душанбе барқро хомӯш мекунанд. Шабакаҳои тақсимоти барқи Душанбе бо нашри ин хабар гуфт, қатъи барқ бинобар васлу насби таҷҳизотҳо аз соати 8 то 18 идома меёбад. Ба иттилои манбаъ, барқ дар қисме аз биноҳои кӯчаҳои Рӯдакӣ, Фурудгоҳ, Мавлоно, Мастонгулов, Айнии ноҳияи Шоҳмансур ва кӯчаҳои Неъмат Қарабоев, Крупская, Борбад, Деҳотӣ, Қаҳоров ва бархе дигар кӯчаҳои ноҳияи Фирдавсӣ хомӯш карда мешавад. Шабакаҳои тақсимоти барқи Душанбе гуфтааст, вобаста ба ҳаҷми корҳои таъмирию профилактикӣ дар баъзе мавридҳо қувваи барқ пеш аз муҳлати нишондода пайваст карда мешавад. Эълони қатъи муваққатии барқ дар кӯчаҳои марказии шаҳр дар ҳолест, ки бархе сокинон аз минтақаҳои канории пойтахт чанд рӯзи охир дар бораи лимит ё бо маҳдудият гирифтани барқ шикоят мекунанд. Дар шаҳри Душанбе 5 гӯштфурӯшро барои беасос қимат фурӯхтани гӯшт ба ҷавобгарӣ кашиданд. Ин афрод дар маркази савдои Баҳор, Садбарг ва хиёбони Рӯдакӣ дукони гӯшт дошта, ба гуфтаи мақомот худсарона нархҳоро боло бурданд. Тавре дафтари матбуоти Вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, гӯштфурӯшон дар дуконҳои худ нархномаи гӯштро 75 сомонӣ навишта, вале ба шаҳрвандон 1 килограмми онро аз 95 то 100 сомонӣ ба фурӯш гузоштаанд. Нисбат ба ин гӯштфурӯшон бо моддаи 555 Кодекси ҳуқуқвайронкунии Тоҷикистон, яъне барои баланд бардоштани нарх, протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. Дар оғози моҳи Рамазон мақомот эълон карданд, ки бо мақсади пешгирии худсарона боло бурдани нархи маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт рейду амалиётҳои санҷишӣ гузаронда мешавад. Дар зимни хабар таъкид шудааст, ки баргузории чунин амалиёти санҷишӣ минбаъд низ идома меёбад. Чанд ҳафта пеш зимни нишастҳои матбуотӣ мақомот аз боло рафтани нархи манзил дар Тоҷикистон хабар доданд. Даҳҳо корбарони Радиои Озодӣ, ки манзил надоранд, бо шунидани ин хабар нигарон шуда, зери хабарҳои мо шарҳ менавиштанд. Ҳамкорони мо дар ҷануби Тоҷикистон аз сокинон дар мавриди нархи манзил пурсиданд, ки то куҷо тавони харидории онро доранд. Дар шаҳри Бохтар, ки ба гуфтаи сокинон сохтмони манзил зиёд шудааст, сокинон аз қимат будани нархи он суҳбат карданд. Барои хона харидан дар кишвари худмон бояд хориҷа рафт, дар ҷо кор баъд хона харид. Ба ин маош мо мегирем, дар сурате ки мо нисбат ба дигар корхонаҳо баландтарин маошро мегирем, аммо ин кафоф намекунад, имкон надорад ба ин маоши мо хона харид. Не, шумо бибинед, вақте ки мо масалан маошро мегирем, дар 15-20 рӯз аллакай тамом мешавад, аллакай тамом мешавад. Имкон надорад, ки ба пули ба маоши ки мо кор мекунем хона. Аку намедонам, рости гап, ма нафақа даем. Аввал мисол вақти шӯравида мо арзон буд, мисол ҳозир намедонам чанд қадр. Аку мана мегӯям, ки так як хонаги 20 ҳазор, 2 миллион мешавад сомонӣ қадр, ҳамқа 200 ҳазор. Акун чорхонагӣ ва панҷхонагиҳо сал қиматтар аст. Акун ман вақти вай хонаи харидагим вай этажа чанд 3,5 ҳазор рубл буд да вақти шӯравида. Ҳозир акун қувватим намереса мана, акун ман нафақа дарем, ки бачаам не, ҳозир диташ аровакаша. Хеле моторро ҳай мекунам. Хонаи шахсӣ дораму, хай нарх камтар баландтар ай нисбати пешинада, давраи пешина. Хай ку вобаста ба шароит ай. Хона хусусан аз соли гузашта, тақрибан моҳҳои феврал ё март, хеле нархش гарон шуд. Яке таваррум кард. Намедонам далелиш чӣ бошад. Дар сурате ки тамоми шаҳр пур аз биноҳои ҷадид шудагианд. Биноҳо масалан дар ин сурат бояд арзон бошад, аммо баръакс божгуна шуд нарх. Ме ака ҳоз шароити утарӣ надорем, ака мо одами страйкем. Сад ҳами домода мо стройка кор мекунем, шикатвот кладка. Ҳами зиндагӣ ҳозир сар ба нука, зимистон ай тобистонда ака як камтар беҳудӣ мекунем, як ранги бор мекунем, мақсад гулакода як пӯшок мехарем. Нархи хона хай одам пул дора нормалияш, вақте одам пул надора кама. Бюджет надора ака. Ба пули иҷа қина соҳиби хона шидан ака. Ба пули Россия боша 3 сол 4 солда соҳиби хона мешавад. Мақсад ки иҷа ҳам кор мекунӣ ки зиндагита пеш мебарӣ, кайтари хона харидан наметавонӣ ба пули иҷа. Одами хоксорда қинай, ростида. Одами доранда, одами хоксор, устон. Владимир Зеленский, раиси ҷумҳурии Украина, аз Доналд Трамп, раиси ҷумҳурии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, барои рафтораш дар Кохи Сафед бахшиш пурсидааст. Дар ин бора РИА Новости хабар додааст. Ба иттилои манбаъ, Стив Витков, фиристодаи махсуси президенти Амрико, ба телевизиони Fox News гуфтааст, Зеленский ба Трамп барои ҳодисае, ки дар Кохи Сафед рух дод, номаи узрхоҳӣ фиристод. Мулоқоти ҳалкунандаи роҳбари Украина Владимир Зеленский ва президенти Амрико Доналд Трамп рӯзи 28 феврал пас аз як баҳси хеле шадид бо хашм анҷомид ва Зеленский Кохи Сафедро пеш аз вақт тарк кард. Трамп гуфт, Зеленский метавонад замоне баргардад, ки омодаи сулҳ шавад. Узрхоҳи Зеленский, раиси ҷумҳурии Украина, аз Трамп дар ҳоле расонаӣ шуд, ки қарор аст имрӯз 11 март дар шаҳри Ҷиддаи Арабистони Саудӣ музокироти ҳайатҳои Украина ва Амрико барои поён додан ба ҷанги сесолаи Русия алайҳи Украина доир гардад. Ва бахши як рӯзи таърих аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз хабар медиҳад. 11 март дар Тоҷикистон иди матбуот таҷлил мешавад, ки ба муносибати чопи нахустин шумораи нашрияи тоҷикии Бухорои Шариф дар соли 1912 интихоб шудааст. То соли 2016 дар ин сана бо ибтикори Иттиҳоди журналистони Тоҷикистон ба намояндагони фаъоли матбуот ҷоизае ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ҳам тақдим мешуд, вале баъдан тақдими ин ҷоиза ба тирамоҳ кӯчид. Иди матбуот баҳонаи дигаре барои зикри мушкилоти кори журналистони тоҷик шуд. 11 марти соли 2020 Созмони ҷаҳонии тандурустӣ эълон кард, ки сирояти коронавируси нав ба пандемия табдил ёфтааст, яъне миқёси ҷаҳонӣ гирифтааст. Тахминан 3 моҳ пеш аз он аҳли олам аз аввалин ҳодисаи гирифторӣ ба коронавирус дар Чин огаҳ шуданд. Мақомоти Тоҷикистон дар оғоз мавҷудияти коронавирусро дар кишвар эътироф намекарданд. Вазорати тандурустӣ танҳо 3 апрели соли 2020 ва дар остонаи сафари мутахассисони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ гирифтории сокинонро ба коронавирус тасдиқ кард. 11 марти соли 1912 шоир Ғани Абдулло таваллуд шудааст, ки ӯро поягузори драмаи тоҷикӣ меноманд. Дар 72 соли умраш ин адиби пуркор ва боистеъдод барои ба саҳна гузоштани даҳо намоишномаи театриву филмномаҳо мисли Шӯриши Восе, Мо аз боми ҷаҳон, Тӯфон ва дигарҳо заҳматҳо кашидааст. Ӯ яке аз қурбониёни режими сталинӣ буд ва бо тамғаи писари душмани халқ 10 солро дар зиндонҳои шӯравӣ пушти сар кардааст, вале бо ин вуҷуд зиндагии шоиставу пуркоре дошт. Бонки Миллӣ субҳи имрӯз қурби асъори хориҷиро чунин таъин кардааст. 1000 рубли русӣ баробар аст ба 122 сомонӣ, 100 евро ба 1187 сомонӣ ва 100 доллар 1094 сомонӣ муқаррар шудааст. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. То фардо дар ҳамин вақту соат, худо нигаҳдор.